ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб. Шахсиятое ки Сауду ТВ-ро ҳаррӯза тамошо мекунем ба хотири харид кардани хона, замин, квартира. Числа 4 августи соли 2025. хоб 12 дона хона ҳаст. дӯстон пешкаштон мекунем хонаҳое ки қабул кардем ёфтем, баъри шумо навориш мекунем. Квартира ҳам ҳастанд. барои реклама рақамҳоро мегзорам. шояд ягон хона, замин, мошин, квартира боша, метонен дар WhatsApp муроҷиат бикунен. мо реклама мекунем дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram. 12 та хона, хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон. видеода лайк монен. ба хотири пешрафти канали Сауду ТВ дар канал подписатсия кунен. фикротона дар таги комментария нависонда монен. аз куҷо то чанд сума хона дар кор. навора мо сар мекунем. боқӣ тамошо кунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузопиревоски Акай Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз нумии канали ютуби Сауду ТВ занг занед. борои шумо аз 100 миллион зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. бародари азиз, аз нумии канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акай Нозим. марамат, срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародари азиз. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки дар Душанбе қарор дорад. варианти беҳтаринай тамошо кунинда. гарини маъқул шид, просто шароит надорам, қадам бихармаш. хонаи назди ҳавлигиай, хона яъне ки хона стари бача азиз, хонаи пештара. ира как замин қабул мекунем. хеле ки мешава аз ин када, ба ҳар ҳол как замин реклама гузориш мекунем. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастай ки дорои 5 ҳуҷраи сохтмони пештара. як 30-40 сол ҷойга бача азиз. дар Душанбе ҳай, дар ноҳияи Сино ҳай, кӯчаи Навбаҳор. гӯш кардасен, нигоҳ кунед. ноҳияи Сино, кӯчаи Навбаҳор, масоҳати 18 сотиқ замин, дорои 5 ҳуҷра, ба доллар $216,000. видеора нагзаронен, гӯш кунед. мо Сауду ТВ чӣ мегем оиди хона. нархи 1 сотиқ замин 120,000 сомонӣ туғри гирифтаст бача азиз. иншоалло бо арзонтон мекунам. хоб, ду то даромадгоҳ дорад, ду дарвоза. метонен ду тақсим кунен. яъне ки одамое ки шароиттон мераса, ҳамира бигирен. хел дар план нест ки ҷора мисол бихезонанд дом шава. хеле масъала да без камбудӣ бачаҳо. нархи 1 сотиқ 120,000 сомонӣ. обши 18 сотиқ $216,000 ба сумми тоҷикӣ муқоиса кунед худон. рақамҳои WhatsApp дута ҳастай мегзорем. обсветиш доимӣ 3 та водопровод дорад. масҷид 30 метр дур, мактаб 30 метр дур, садик 50 метр. просто ҷои ободи зури бадай. чӣ хел бигӯм аки шахсият да сум дар кор савдош мекунад. канечкаи маршрути 57. маршрути 7 аз пешаш мегзарад. хоб, канечкаи 57 аи тарафи калхоз не и тарафиш хулас. автобуси 6 алишӣ намешавад, нақд. ду дарвоза дора, барои ду оила мешавад занг занед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаҳои Душанбе гарини қиматан бачаҳо. ҳаракат мекунам ки хишту када чотка навориш кунам. хонаи фурӯшӣ ҳастен, дӯстон нигоҳ кунед. дар Душанбе назди бозори Балх. ремонто дараҷаи олӣ. ду ошёна, 6 ҳуҷрага, 3 та дар поён, 3 та дар боло, 4 сотиқ замин, обсвети доимӣ, $160,000. тамос тариқи WhatsApp. ду та рақам мегзорем, метонен маслиҳат бикунен. $160,000, ду ошёна, 3 та дар боло, 3 та дар поён, 4 сотиқ замин, ремонто дараҷаи олӣ, кухни, ҳамом ва ҳоҷатхона. дар берунам дорад, дар дарунам дорад. ремонт нав. мактаб, масҷид 500 метр дур. дорухона наздик. ҳуҷҷато 100%. занг бизаву бугӯ ки ман аз канали Сауду ТВ 01 тамошо кардем. иншоалло арзонтон мекунам.
مگذاریم به سیومین خانه فروشی نزدیک حولگی. این سعودو تیوی عادی نیست بچه‌ها. در این کانال انشالله هر روزه خانه ها سعودو میشه و هر روزه روی میکنن یا که نکم. خانه نزدیک حولگی است در دوشنبه، ناحیه فردوسی، پایان کاروان، محله دریاباد، حجتو 100% های، 400 های، 5 خانگه های، ابسویت 100% های، 450,000 سامانه های بچه‌ها. خانه تگش پدول کردگی، با خشت پخته برداشتگی، پروسکی حالتی کروبکه های، 450,000 سامانی. زنگ بزنین از امی کانالی سعودو تیوی. انا که امین نواری ماده یک تا لایک مونین، نه подписаться در کره نه دیگهش در کره، فقط امین نوار در لایک مونین. اگر که подписаться کردن به خطون خوبه بچه ها نه پروسه فایده خطون. وقتی که من نواری نو کردم خانه ارزان کرایی کرد شما خبردار میشین، خدا خواهد میخرین. اگر که خانه خر باشین نوارای ما را هر روز تماشا کنین، نه که به خاطر مهنت ها ویدیو دا لایک مونین. لایک های شما سببی بلوروی نوارای سعودو تیوی میشه بچه ها. اگر که شما خواهین پیشروی کانال ما را، اگر شما خواهین خانه ها سعودو شوند، فقط دستگیری از شما نوارای جالب از ما. ویدیو کم تر دراز بود اسکورید کردیم بچه ها. مقصد درازی بدم به معنی بشفته کم تر دواندیم. خداتان پرسان بشم با نرخ 450,000 سامانی. مگذاریم به چهارمین خانه فروشی نزدیک حولگی. انایی هم واریانتی بهترینه بچه میدونین. آدمایی که خانه هاتون رایی میکنین میبینین که در بین موندگیم خفه نشین، همه را یک نگاه میکنیم. آدمایی که اول روان کردن هوایی را اول میمونیم، کدومی که دیر روی کرد در اخیرا ماندن میگیریم. خانه فروشی است که نزدیک حولگی در دوشنبه، ناحیه رودکی، جماعت زینب آباد، دهه حسن آباد. ناحیه رودکی، جماعت زینب آباد، دهه حسن آباد. نرخ میگیم 300,000 سوم با ارزان میشوه. گوش کنید که ما چی بگم ایدی ای خانه 6 سوتیق زمین داره و 3 در خانه داره. تلفن موندگیم میتونین مراجعت بکنین. 3 خانه، کوخنی، بانیا، 2 خانه ریمونت، 1 تاش بیز ریمونت. خب سویت داره، مسئله او کمتر کمبودی. خب مکتبش کمتر دور بچه عزیز. خلاصه چیزی که هسته در ویدیو تماشا کرده سن ادرس را شما دا فهموندیم. مکتب کمتر دور، سویت داره، اوشا وزیرشتم میگه نستایی، یعنی که به خریبی خدا خواهد او میشوه. کدو میتون میگیرین 300,000 سومان، 6 سوتیقه، 3 در خانه. معلوماتی پرشه 2 تا رقم میگذارم، میتونین زنگ بزنین. خانه هاتون ویدیو نوار کرده روی کنین، چه صورت قاق ویدیو نواری خوش کنین. انشالله هم سعودوگرا روزی، هم خریدارو، هم رکلام کن. میگذاریم با پنجمین زمین فروشی. حتی از روسیه زمین روان کردم. بینین 95 فایزی بچه‌ها در روسیه قرار داره. زمین فروشی ادرس روسیه، تولسکی اوبلاست، رایون الکسینا، دریونا لیلینا میگه، دوم 8A، 17 سوتیق زمین، طبیعتی آرام، просто природой фасони зур. нарх 550,000 рубл. ами дани момент дмоҳа оила камегири ами замина мехарида зиндагиро сар мекунӣ. савдо мешава 550,000 рубли русӣ. ватсапшон +7 да метавонед занг занед аз уми канали ютубе Саудо ТВ муроҷиат бикунед бача азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ бача азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 1 сотих замин дора ва 2 ҳуҷрага дар 103 микрорайон ай. сади накини хонаи назди ҳавлигӣ ай. чем квартира замини назди ҳавлигӣ хуб ай. душанбе 103 микрорайон 450,000 сомон нарх. рақамҳои 4 та 1 ахирш метавонед занг бизанед. хонаи заминӣ дар 103 рӯ ба рӯи
милано мода мега. хоб духонага як зали калон спальни калидор дора, кухни якҷоя, ҳоҷатхона ва на ҳамаш дар дарунаш 70 квадрат, документо 100%. ҳами сексия бихарӣ ҳаму 14-15 этаж 70 квадрата 600-700 ҳазор сум мега. неки арзон ай. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки дорои 4 ҳуҷра 25 сотиқ замин, деҳаи лангари ноҳияи Муъминобод 160. нарха бинен чӣ хелая зури бадая. 160 деҳаи лангар 25 сотиқ мондагиша шолӣ мекунӣ бачиёча. хонаи фурӯшӣ дар Муъминобод деҳаи лангар. хоб хуҷалишо мега. хона дар ҳолати хубай зиндагонӣ қарор дора, ҳолати зиндагӣ дар қарор дора мега. 25 сотиқа. хоб 6 гектар дора, замин дора, бо 50 сотиқ боз дора, боғ дора, кухни, баня, ошхона, оғил, каҳдон дора, дарахтои меваҳдиҳанда дора. сурош назандан 160 ҳазор сомонӣ маслиҳати созам дора бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. участкара бинем бачаҳо, участкара гарени зурай. шумо адресора гӯш кунем ва чӣ мегӯм. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки дорои 4 ҳуҷра 11 сотиқ замин, гирду атроф маҳкам кардагӣ. бинен чӣ хел зура. просто абача майдони калони фасон. файзободи боло, шаҳри Кӯлоб 320 ҳазор нарх. рақамҳои дастӣ 46-55 ахирш. ассалому алайкум мардуми хонахар мега. хонаи мо бо замини калон 11 сотиқаву 4 хонага, ҳамом дар дарунаш, обсвет ҳаст, документо 100%. илтимос беҳуда занг назанен, ина раста. мардум ҳама уже дар зиндагӣ ҳолат қарор доранд. 320 успет кунен, плашаткаи калон қати савдош мекуна, бигиренеш бача азиз. 3-4 участка ҳам кунен мешава. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. одамое ки аз ҳисор хонаи назди ҳавлигӣ хоҳиш карден, нигоҳ кунен чӣ хел сурай. 3 ҳуҷрага 6 сотиқа, шарора ҳисор, шаҳри ҳисор, шаҳраки шарора, фурӯшу деҳаи Ортабуз, ганҷрез Уртабуз. як ала ном дора рости гап. шаҳри ҳисор, шаҳраки шарора, деҳаи Уртабуз, ганҷрези ҳозираи пешнаи худо медона. 6 сотиқа обсвет дора мега соҳибмулк. дар наздикии мактаб қарор дора мега соҳибхона. 3 дар хона дора, ҳуҷҷато боша 100%. ҳай ремонто чотка кардагӣ, метонен зиндагиро сар бикунен. ина марамад аз умми канали Саудо ТВ. занг бизанем бачаҳо. Саудо ТВ қабул мекуна ва реклама мекуна. шумо боша тамошо мекунен, мағфул мекунен, мегиренаш. як та лайк монен ба хотири меҳнатое ки ҳаррӯза мекунем баҳри шумо бачаҳо. видеода лайкҳоро ҳатман монен. агар бишнав лайк намонен, хафа мешавам бачаҳо азиз. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага квартира, якум этаж, 35 квадрат метр, 12 микрорайони шаҳри Хуҷанди Бостонӣ ба қарор дорад. 275 ҳазор сомон ба савдо мешавад. срочна як ҳуҷрага квартира, якум этаж, состоянии нормални, техпаспорт дора. хоб аз мисол шаҳар уқад дур нестай, ҷои ободай, ҳоҷатхона дора, ванна дора, аденни, ҳоҷатхона, ванна, аденни дора. одамое ки серьёзни мехарен, ина 35 квадратай, як хонаи калони фасони хушрӯ. занг бизанен, маслиҳат чикунен. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дар шаҳри Бустон Чкаловск. ёкинака 270 ҳазор сомон. як ҳуҷрага квартира дар 6 этаж, 50 квадратни метр. адрес Памир, Бустон Чкаловск. тамоми информатсия, тариқи телефон.
خب نزدیکی صدیق، مکتب، دانشگاه، پارک، بازار، سوپرمارکت، ремонту дараҷаи олӣ. ман олӣ қабулш кардам, шуморо намедонам. мада гарени маъқул шид нигоҳ кунакам. 270,000 як ҳуҷрага 50 квадрат 6 этаж дар Ленинобод қарор дорад. маълумоти бештарша одамое ки мехонанд ахири рақамош 50800 ба дили пир аз номи канали Сауду ТВ дӯстон занг бизанед. ман навориш кардам, аз номи канали ма метавонед муроҷиат бикунед. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аста ки ахирон квартира бачо ирӯза навор тамом мешавад. як ҳуҷрага квартира 3 этаж 34 квадрат, саршавии Гулбутта, шаҳри Душанбе, 320,000 сомонӣ. анаи арзон буд, дар ахир мондем. мега ку сабр талх аст, меваи ширин дорад. одамое ки конкрет мехоҳанд харастен ку видеоҳоро нагзаронен, без пропуска тамошо кунен, хушрӯ тамошо кунен, сабр ка иншоалло хонаҳоро арзон қимат ҳар хел мегзорем. пушти бозори Корбон, саршавии Гулбутта. хоб дӯстон 320 34 квадрата як ҳуҷрага 3 этаж. лайкотона гузорен, фикротона комментария кунен. навор маъқул шид нависен комментария ки Сауду ТВ ва пеш дар аввали видео рақамҳои маҳай. шояд агон хона, замин, мошин, квартира боша метавонем муроҷиат кунен. зинда бошем бачаҳои азиз.